Ассалому алайкум, бародарои азиз, ҳама каса, умедворам, хубен. Ин акаи Ғолиб насиб карда бошад, тарафи Кӯлоб рафтастем барои як амри хайр. Чӣ гуфтанед, ака? Ака, бояҷа авсақол маям, авсақолӣ рафтаестем. Мега, авсақола ҳар рӯз сияе. Худо хушбахтат кунад, дода. Зинда бошед. Шаҳбача бара. Тира хонагии мо тамошо мекунад, гумш ки вақто. Ғолиб аз дига мегирад. Кӯлоб рафтем барои амри хайр. Э, дурӯға, э, ба худо, тамошо мекунад, ака. Ака, насиб боша, ози ҳафт намуда мераем. Ҳозир мерем, якум дар шербиринҷа, дуюм дар гӯштбирёна, шӯрбои оша, чор баргаки тихаҷ гирифтан дар кор. Барои ҳал кардан. Чор баргаки тихаҷ. Хай, бо агар хеле сер кардем, чилик табудоз парто бо бухайсан. Омез гирифти баха. Бисёриҳо ҳам дилака аҳамият додиянд. Хай, мошин камтар ширкай, бахшиш, не ки ира и кашидай, ман накаштам. Ман бараш доз чӣ менависам? Лове, love чӣ хеши? I love you. Инҷа як ҳарфи охирашда. Ина, бародаро, ташкилӣ овомон, ина қафода. Мо худмон ташкилӣ дорем, а? О. Ҳафшӣ нашӣ. Буфро, буфро. Ташкилиё татай. Ман ҳамин холом да апое ки маро тамошо мекунанд, як чиз мегӯм: ҳамин шуд, ду шав агар хонат наёмад, бифаҳм, ки зан дин дора. Ана ки холову апое ки бо ҳамин сторис маро тамошо мекунед, агар 2 рӯз пештон ная, значит, зани дуюм дора. Агар 3 рӯз ная, ба фикрам, ки зани дуюм шумо дар бисёр дӯст медора. Як Идрис, ёзи и уколе ки кади, ами тай чишмда я, и бадира мегира? О. Удоен чи намумкин нест, хӯя укол кардан. Синяк мешава ҷош, ова? Ози не. Дертар. Бошам алам астрада. Ҳоли мардум фикр мекунанд, коми Ғолиба бомбид кард. Массаж нак, фаҳмидӣ? Ҳамин меқапи, меисти, ягон чи нараси вообще. Мо ҳами дина як сторис кем, гуфтем, коми ду шавная, аниқ дуюм зан дора, коми се шавная, зан шаямада дӯст медора. Баъди ҳамун сторис ҳам чишимада чизи зад. Боз ҳами личка медорам, ҳама мега, ки ҳам хона дар расиди, анга ба фикрам бомбид кард. Не, хеле гап нест. Баъд холава апое ки ҳам сторис мана тамошо мекунем, ман дин ҳафтум, агар ду шавная шутон, значит, зан дуюм дора, се шавная, значит, зан дуюм шумо да бисёр дӯст медора. Дурӯғай. Во кор мекунам, ба ду шав, се шаве ки намеян, во кор мекунам, ки саати зиндагишон хуб шавад. Тамом, чишмон дард дора, бародаро. Чишм соз буда, чӣ чизи заги буда, ҳамра гирифтан, ҳам ҷош яра шидай. Чишм соз буда. Ҳазор раҳмат, Сино. О, Давлатёр додар, о, чишм соз буда, қариб битарсо. Борада мошин қафсам, як чишма мечиқм, мегум, яки кушаи хияй камитонам, бо тай нигоҳ мекунам, мегум, қим буда. Эй, даномаш ҷонум, эй, ҳазор бошига. Мо ира ду рӯз Вишневский маским, ира Вишневский намекарда. Ина як чишмат пӯшидаги, як чишми дига тапӯш, хита да Гуантанамо ҳис ка. Э, шукронат худое. Хе, бисёр товш нате, мега, сари ма фар мега. О, Наврӯз, Сино, ами тарбуз овардӣ, дар берун дар нав лави катай, лави борай баха на пустош, ҳамунҷа парто. Баъд биё бишинем, чақчақ кунем. Ами тарбуза ҳеч ка намехӯра, на дарди сари май, ма уборкаш мекунам, фаҳмидӣ? Ё мухлисои Мансур Нигмат, фалакай Мансурҷон, салом алейкум. Ина Маҳаммадҷон, салом алейкум бугӯ. Ина акай Мансур, салом алейкум буген. Ассалому акай Мансур. Ола диди, ина ҳама, ина ҳама ами балечки акай Мансур. Худо нигаҳбонат, акай Мансур. Ина шу ҳозир Синора дидам. Представить кунед. Дӯстонашо даст Сино да магазин футболка, кроссовка, мақсад, коми мехара, худаш Сино доставка мекуна. Доставкара ба Гелендваген кадестай. Ами коми футболка мехара, худаш доставкара Гелендваген қати мебарад, дан дари хонаи мардак да мефроя Гелендваген, футболкара мета. Ака, представить, ки як футболка 250 сомон, ӯ Гелендваген, ӯ расход, ӯ и чихили и фоида и хаяки. Сино Гелендваген қати доставка мекунан ам футболкаоша, ба хайрай. Ӯ рӯз Саид Шукурова дидам, вертолёт қати булочка тақсим дора, вертолёт. Па инами очаи мара ку, айнами ҳамсоёмон, ё нами Фахрдина, ё намо ҳамсин Шаҳриёра, ами меран дурӯға мегӯянд, ки нами Ғолиб а як лайк 2 сомон мегира, просмотрош 500 сум мегира. Унам очаи ма бовар мекунам, мега: «Ту сумдорӣ, бо ина люстри бандак доракм заказ кай». Охи, наген дурӯғ. Охи, очаи ма ин аккаунт надора, ки ман ҷаба монмуз бугум. Очаи ма да бинависем, ки ами Ғолиб сумдор нест. Ами Ғолиб сумдор шава, ман сумдор шавам, аввал бояд ба подписчикома чӣ бихарме? Портер.